ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, нашина бати барномаи тиловати вақт аст аз телевизиони Душанбе. Манзури шумо дар студия Зарина Абдурахмон. идомаи нишастҳои матбуотӣ дар вазорати идораҳои дахлдор. пешниҳоди омор ба хабарнигорон аз ҳолати 6 моҳа. дар пойтахт даври шаҳрии озмуни ҷумҳуравӣ фурӯғи субҳи донои китоб аст баргузор мешавад. омодагии масъулин ва ҳайати якамон ба ин тадбири зеҳнӣ. то оғози соли нави хониш рӯзҳои ба шумор боқӣ мондааст. хонандагони синфи якуми пойтахт ба муассисаҳои таълимии имсол тавассути барномаи едониш қабул карда мешаванд. имрӯз дар як қатор вазоратҳои идораҳо нишасти матбуотӣ баргузор гардид. зимни он фаъолияти 6 моҳа баррасӣ гардид. гузориши ҳамкорони мо аз раванди нишасти матбуотӣ вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон омода шудааст. зимни нишасти матбуотӣ дар вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон қайд гардид ки дар давраи ҳисоботӣ ба вазорат 9966 адад ҳуҷҷат, аз ҷумла 3084 адад аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, 6624 адад аз вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, инчунин 258 аризаи шахсони ҳуқуқӣ ва воқеӣ ворид гардид. ҳуҷҷатҳои воридшуда тибқи тартиби муқаррар гардида мавриди баррасӣ қарор дода шуда 4918 мактуби ҷавобӣ ба мақомоти дахлдор ирсол карда шуд. бо назардошти тамоили мусбии рушди соҳаҳои иқтисоди миллӣ, ҳаҷми умумии даромади буҷети давлатӣ дар нимсолаи якуми соли 2025 аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои даромад дар сатҳи 111.5% иҷро гардида ба буҷет 27.5 миллиард сомонӣ маблағ ворид гардид. ҳамзамон дар давраи ҳисоботи воридоти маблағҳо аз ҳисоби фаъолияти хадамоти гумрук дар сатҳи 112.2% нақша таъмин карда шуда ба буҷет 5.7 миллиард сомонӣ ворид гардид. бар зиёдии воридоти маблағҳо нисбат ба нақша 623.3 миллион сомониро ташкил медиҳад. нақшаи қисми даромади буҷети ҷумҳуравӣ дар сатҳи 115.5% таъмин шуда ба буҷети мазкур 14.5 миллиард сомонӣ ворид гардид ки нисбат ба нақша 1.9 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. бо мақсади пардохти саривақтии музди меҳнат дар ин давра аз ҳисоби буҷети ҷумҳуравӣ ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат мусоидати молиявӣ дар ҳаҷми 1.4 миллиард сомонӣ пардохт карда шуд. ҳаҷми умумии қарзи давлатӣ ба ҳолати 1 июли соли 2025 ба 3.6 миллиард доллари амрикоӣ ё 21.4% маҷмӯаи маҳсулоти дохилӣ баробар гардид ки аз он 3.1 миллиард доллари амрикоӣ ё 88% қарзи беруна ва доираи 422.4 миллион доллари амрикоӣ ё 12% қарзи дохилӣ мебошад. бояд қайд намуд ки ҳаҷми умумии қарзи берунаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳолати 1 июли соли 2025 маблағи 3.1 миллиард долларро ташкил медиҳад ки ин ба 18.7% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар мебошад. вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар дораи салоҳият ва ваколатҳои худ мунтазам ҷиҳати таъмини суботи молиявӣ, идоракунии самароноки молияи давлатӣ ва дар маҷмӯъ рушди иқтисодиёти миллӣ тамоми чораҳои муассирро амалӣ менамояд. мақомоти прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон соли равон фаъолияти худро дар самти таъмини волояти қонун, амнияту осоиштагии давлату миллат, ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандон, риоя ва иҷрои қонунгузорӣ пурзур намуд. ин нуқтаро прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳабибулло Воҳидзода 8 август дар нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иброз намуд. гузориш дар ин бора. имрӯз дар прокуратураи генералӣ бо иштироки Ҳабибулло Воҳидзода, прокурори генералӣ ва доираи васеъи намояндагони васоити ахбори омма нишасти матбуотӣ баргузор гардид. зимни нишаст қайд карда шуд ки дар нимсолаи аввали соли 2025 аз ҷониби мақомоти прокуратура 4610 санҷиш гузаронида шуда 2977 парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. ҳамзамон 45127 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ, моддӣ ва маъмурӣ кашида шуда. ҳуқуқу манфиатҳои 199379 нафар барқарор карда шуданд. ҳамчунин дар самти қонунгузорӣ оид ба замин 754 парвандаи ҷиноятӣ оғоз, 3444 амру пешниҳод ба қарорҳои ғайриқонунии раисони шаҳру ноҳияҳо, 1275 эътироз оварда шуда. 90.5 гектар қитъаи замин ба ҳолати аввала баргардонида, 5243 нафар ба ҷавобгариҳои интизомӣ, моддӣ ва маъмурӣ кашида шуданд. инчунин барои вайрон кардани танзиму ҷашну маросим 1252 нафар ва таълиму тарбияи кӯдак 3044 нафар ба ҷавобгарӣ кашида шуда. 186 ҳолати монеъ шудан ба гирифтани таҳсилоти ҳатмии асосӣ ошкор ва чораандешӣ карда шуд.
дар 6 моҳаи якуми соли 2025 аз ҷониби кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон 1058 ҳолати ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ алоқаманд бо коррупсия ошкор карда шуда мавриди баррасӣ қарор гирифт. Гузориш пайгири ҳамин мавзӯъ аст. набояд фаромӯш сохт ки имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути мақомоти ҳокимияти давлатӣ як силсила корҳо ва чорабиниҳо баҳри муқовимат бо коррупсия анҷом дода мешаванд ки ин мушкилоти иҷтимоӣ метавонад ки вазъи ҳаёти осоиштаи ҷамъиятиро устувор намояд. таъкид гардид ки дар ин давра кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади роҳандозии муқовимати низомнок ба омилу кирдорҳои коррупсионӣ инчунин огоҳсозӣ ва баландбардоштани сатҳи таълиму тарбияи зидди коррупсионии шаҳрвандон дар вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ шаҳру ноҳияҳо ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳот 972 вохӯриҳо гузарониданд. ҳамзамон 1058 ҳолати содир гардидани ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ ба коррупсия алоқамандро ошкор ва баррасӣ намуданд. ҳамзамон аз ҷониби мутахассисони агентӣ 246 тафтишу санҷишҳо гузаронида шуда ба маблағи 624 миллион сомонӣ зарари молиявӣ ошкор карда шудааст ки дар натиҷаи андешидани чораҳои зарурӣ 616 миллион сомонӣ ё 98.7%. инчунин аз ҳисоби тадбирҳои иловагӣ вобаста ба рӯёнидани бақия пулиҳои андоз, зарарҳои ошкоршудаи соли қаблӣ ва даромад кардани зиёдомади молу мулк 21.9 миллион сомонӣ ҷамъ ба маблағи 637.9 миллион сомонӣ ба манфиати давлат барқарор гардидааст. аз 11 то 20 августи соли 2025 дар пойтахт даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст баргузор карда мешавад. зимнан ҷаласаи комиссияи озмун мавриди назар дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баргузор гардид. дар раванди ҷаласа масъалаи баргузории даври шаҳрии озмун мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷаласаи корӣ баргузор гардид ки дар он Дилбар Одилзода раиси комиссияи даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, масъулини сохторҳои дахлдори шаҳрӣ, аъзоёни комиссия, ҳайати ҳакамони даври сеюми озмун ва комиссияи апеллясионӣ иштирок намуданд. масъулин ҳозиринро бо ҷадвали баргузорӣ ҳайати комиссияи назоратӣ, ҳакамон ва масъулони даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар шаҳри Душанбе шинос намуданд. инчунин доир ба омодагиҳо ба даври шаҳрӣ ва тартиби баргузории он сухан рафт. зикр кардид ки озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст соли ҳафтум аст ки таҳти сарпарастии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор мегардад. дар озмун ҳамасола довталабони зиёде ширкат меварзанд ва он дар дарёфти чеҳраҳои наву лаёқатманд мусоидат менамояд. мутобиқи хулоса ва пешниҳоди коршиносон барои ҳар як довталаб махсусан хонандагони синфҳои ибтидоӣ хондан ва азбар кардани 70% осори назмию насрии 4 номинатсияро ба қадри зарурӣ хонда фаро гирифта наметавонанд. аз ин рӯ ҷиҳати баробар кардани имтиёз ва эътирофу гиромидошти ҳуқуқи ҳамаи довталабон барои 4 номинатсия адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ, адабиёти классики тоҷик, адабиёти муосири тоҷик, адабиёти ҷаҳон соли дуюм аст ки шоҳҷоиза таъсис дода шудааст. таъкид гардид ки ба хотири таъмини пурраи шаффофият, пешгирӣ аз ҳолатҳои баҳогузории ғайримеъёрӣ ва қонеъ гардонидани дархости иштирокчиён зарур аст ки рафти даври сеюми озмун пурра ба навор гирифта шавад. дар рафти ҷаласа ҳамчунин аз аъзои ҳакамон дархост ба амал оварда шуд ки дар рафти озмун шаффофиятро таъмин намуда аз рӯи принсипи ягона ба иштирокчиён баҳогузорӣ карда нафарони лаёқатмандро ба даври ҷумҳуриявӣ пешниҳод намоянд. ҷои таъкид аст ки даври сеюми озмуни мазкур дар шаҳри Душанбе аз 11 то 20 августи соли равон баргузор мегардад. дар агентии амнияти химиявӣ, биологӣ, радиатсионӣ ва ҳастаии Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон маросими тантанавии ифтитоҳи лабораторияи нави харитасозии радиатсионӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон дар ин мавзӯъ. лабораторияи нави агентии амнияти химиявӣ, биологӣ, радиатсионӣ ва ҳастаии Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон бо барномаи муосири компютерӣ муҷаҳҳаз шудааст ки барои таҳияи харитаҳои дақиқи радиатсионӣ бо истифода аз маълумоти аксбардории гамма, ченкунии қувваи доз ва координатҳои GPS таҳия шудааст. ин харитаҳо имкон медиҳанд ки назорати муфассали вазъи радиатсионӣ амалӣ гардад, амнияти аҳолӣ ва муҳити зист таъмин шавад ва ба таҳдидҳои эҳтимолии радиатсионӣ саривақт посух дода шавад.
президенти Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон қайд намуд, ки ифтитоҳи лаборатория қадами муҳими таҳкими низоми амнияти радиатсионии миллӣ мебошад. Технология ва таҳқиқоти илмии мо барои баландбардоштани дақиқӣ ва самаранокии мониторинги вазъи радиатсионӣ мусоидат хоҳанд кард. Лаборатория ба як звенои калидӣ дар низоми амнияти Агентии амнияти химиявӣ, биологии, радиатсионӣ ва ҳастаии Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон табдил хоҳад ёфт ва ба татбиқи сиёсати давлатии ҳифзи радиатсионӣ ва амнияти экологӣ мусоидат мекунад. خیلی که شما میبینید در آزمایشگاه نوتأسیس اسباب‌های موجود هستند که برای ساختن خریطه‌های رادیاسیونی کمک می‌رسانند. اصلاً برای ساختن خریطه‌های رادیاسیونی ما معلومات‌های اسباب‌های دزیمتری را استفاده می‌بریم. برای این در منطقه‌های گوناگون تاجیکستان ما با اسباب‌های دزیمتری فون رادیاسیونی آن را چین می‌کنیم و هر یک چینکنی آن با نقطه گیوگرافی یعنی کوردینات‌ها پیوست شده است. در اساس این معلومات‌های به دست آورده ما با برنامه مخصوصی کامپیوتری آن را وارد می‌کنیم که در نتیجه به ما نشان می‌دهد که در کدام نقطه منطقه دوز رادیاسیونی یا که فون رادیاسیونی چگونه است. پس از کارکرد نمودن معلومات‌ها ما خریطه‌های گوناگون رادیاسیونی را به دست می‌آوریم. مثلا در اطراف محفوظگاه‌های پرتاب‌های رادیواکتیوی که در شمال جمهوری تاجیکستان موجود هستند ما معین می‌سازیم که در کدام منطقه فون رادیاسیونی معتدل است و در کدام منطقه فون رادیاسیونی بلند است تا در آنجا کارهای سالمگردانی یا اینکه کارهای محدودگردانی را انجام دهیم. ҳамчунин қайд гардид, ки истифодаи усулҳои муосири таҳлили додаҳо ва технологияи геоиттилоотӣ имкон медиҳад, ки сифати пешгӯиҳо беҳтар ва хатарҳо коҳиш дода шаванд. Дар асоси ин лаборатория таҳияи атласи харитаҳои радиатсионии ҳудудҳои Тоҷикистон дар назар аст. Маросими ифтитоҳ ба намоиши кори барнома ва намунаи харитаҳои радиатсионӣ анҷом ёфт, ки барои таҳлил ва ба нақшагирии чораҳои амниятӣ истифода хоҳанд шуд. аз 1 август дар ҷумҳурии Тоҷикистон қабули хонандагони синфи якум ба соли таҳсили 2025-2026 оғоз гардид. Дар соли нави таҳсил хонандагон бо тариқи компютер ва ё истифода аз барномаи электронии дониш ба мактаб қабул мегарданд. Аз раванди қабули хонандагон ба синфи якум ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. имрӯзҳо дар тамоми муассисаҳои таълимии мамлакат омодагӣ ба соли нави хониш дар сатҳи баланд идома дорад. тибқи барномаи омода намудани кӯдакони 7 сола ба таҳсил ба синфи якум ки бо қарори мушовараи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, ҳангоми номнавис гардидани хонандагон таҳсил аз 1 август оғоз гардидааст. то ин муддат бо хонандагони синфи якум давраи шиносоӣ гузаронда шуда буд. дар доираи дастуру супоришҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе соли ҷорӣ тамоми хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёна тариқи барномаи электронии едониш қабул карда мешаванд. ин раванд дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда. роҳбарият ва омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 бо ин тартиб хонандагонро ба синфи якум қабул намуда истодаанд. طبق نظامنامه نمونوی وزارت معارف و علم مملکت در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی برای به صنف یکم قبول نمودن خوانندگان ورقه شخصی خواننده، 2 دانه رسمی اندازش 3/4، عریضه والدین عاید به قبول، شهادتنامه تولد کودک، حجت طبی، 2 نسخه شناسنامه والدین، شهادتنامه عقد نکاح و معلوماتنامه از جای زیست طلب کرده می شود. طور مسئولین اطلاع دادند در تمام مؤسسات تعلیمی شهر دوشنبه کودکان به صنف یکم به طریق رایگان قبول کرده می شوند. من امروز میخواهم که نبیرچه خود رو دمیرجان رو به مکتب تحصیلات عمومی رقمی 8 ناحیه اسماعیل سامانی در صنف یکم یعنی حجتش سپارم. این یگان جای ملاحظه، یگان جای محابات نیست و امروز دیده استودیم که همگان من شاهد هستیم که روند قبول چگونه رفته استوده است. البته این باز یک نوآوریه که امروز حکومت کشور برای تشکیل حکومت الکترونی قرار قبول کرده است و دیده استودیم که با برنامه‌های الکترونی مثلا امروز در کامپیوتر ثبت می‌گردد، حتی روند حجت سپاری، روند تعلیم در منبع که پدر و مادر اگر که وقتی خالگی ندارند میتوانند که
توسط انا همین واسطه‌های الکترونی از فعالیت فرزند خود از روند تعلیم یعنی که آگاهی داشته باشند که این خیلی خوب است برای والدین. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 8 ناحیه اسماعیل سامانی به نام بازور صابر تحصیل را با 2 زبان توجیکی و روسی به راه مانده است و طلبات والدین برای تحصیل در این مؤسسه تعلیمی پایتخت زیاد است. تا امروز راهبریت و آموزگاران مؤسسه زیاد از 190 نفر را با استفاده از برنامه الکترونی یدونیش و طریق عنعنوی به صنف یکم قبول نمودند. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 10 ناحیه اسماعیل سامانی نیز قبول خوانندگان در سطح ضروری راه اندازی شده است. قبول کودکان به گروه‌های زبان تحصیلشان توجیکی و روسی مؤسسه‌های تعلیمی در اساس ماده 41 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان، ماده‌های 6 و 16 قانون جمهوری تاجیکستان درباره معارف، بند 7 و 38 نظامنامه نمونوی مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی به طریق رایگان انجام داده می‌شود. باید گفت که امسال کودکانی که تا سال 31 دکبر سال 2018 تولد شدند به صنف یکم می‌روند. اگر کودک 1 ینوری سال 2019 تولد شده باشد به صنف یکم قبول کرده نمی‌شود. باید گفت که سال روان در دوره امکانیت و نقشه چهاربینی‌های شعبه معارف ناحیه اسماعیل سامانی مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی از تعمیر برآورده شده، آنها برای آغاز سال نوی تحصیلی 2025-2026 و قبول خوانندگان پورا آماده می‌باشند. ҳамасола аз 1 то 10 август дар саросари мамлакат даҳаи ширмаконии асосии ҳаёт гузаронида мешавад ки мақсади он боло бурдани сатҳи дониши модарон дар мавриди тартиби дурусти ширмаконӣ ва зарурати шири модар мебошад. гузориш бо пайгирии ин мавзӯъ омода шудааст. яке аз омилҳои аслӣ аз шири модар маҳрум шудани кӯдакро табибон дар ноогоҳии модарони ҷавон аз афзалияти шири табииву серғизои модар ва зарурати он дар рушди кӯдак марбут медонанд. мушоҳида мешавад бархе аз модарони ҷавон барои идомаи кори худ тифли навзодашонро бармаҳал ба тарбияи волидон ё доя месупоранд ки албатта кӯдак дар ин ҳол танҳо ширу ғизои суннӣ истеъмол мекунад. мутахассисони соҳаи тиб пайваста таъкид доранд ки тифл бояд ҳадди ақал то синни 6 моҳагӣ танҳо шири модар истеъмол кунад, чунки шири модар ягона ва беҳтарин ғизо барои кӯдакон мебошад ва онро ягон ғизои суннӣ иваз карда наметавонад. шири модар дар худ таносуби лозимаи моддаҳои ғизодиҳандаро дошта беҳтарин муҳофизи кӯдак аз ҳар гуна бемориҳои сироятӣ мебошад. шири модар дорои витаминҳо ва микроаломатҳои зиёд мебошад. дар таркиби шири модар витаминҳои А, Б, С, цинк, оҳан ва ғайра ҷойгиранд. аз ин рӯ ҳар як модарро зарур аст ки ҳимоягари солимӣ ва некуаҳволии фарзанди худ буда кӯдакро аз рӯзҳои аввали ҳаёт ҳадди ақал то синни 6 моҳагӣ танҳо бо шири худ ба воя расонад. фарзанд меваи умри инсон аст ва ба дунё овардани тифли солим ин вазифаи давлатии ҳар як падару модар мебошад. ғизодиҳӣ бо шири модар ин албатта тифл сарчашма мегирад аз шири модар ва шири модар ин яке аз ғизоҳои беҳтарин ва бехатартарин барои тифлон ба ҳисоб меравад ки ин пеш аз ҳама барои солим доштани тифлон аз бемориҳои шадиди роҳҳои нафас, бемории меъдаи рӯда ниҳоят зарур ҳаст ва эмин медорад. дар таркиби шири модар тамоми маводҳои ғизоӣ ҳаст. тифл ҳатман бояд ки аз шири модар ғизо гирад ва парвариш ёбад. он тифлоне ки бо шири модар ғизо мегиранд, онҳо ҳам ҷисман ҳам роҳан солиму бардам мебошанд. ман ҳамчун мутахассис тавсия медиҳам ки ҳар як зан бояд ки тифли худро танҳо бо шири модар парвариш намояд, зеро ки таркиби бои шири модар метавонад тифлонро солиму бардам гардонад ва ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва ҳам аз ҷиҳати рӯҳонӣ онҳо солиму бардам мегарданд. шири модар ин беҳтарин ғизо ҳаст. инсон танҳо як маротиба дар ҳаёт ва он ҳам давоми ҳамагӣ 2 сол имконияти истифодаи шири модарро дорад ва модарон набояд аз ин имконият кӯдакони худро маҳрум созанду бо ин амал дар рушди зеҳниву ҷисмонии фарзанди худ монеа эҷод кунанд.
чунин ақида доранд табибони муассисаи давлатии таваллудхонаи рақами 2 шаҳри Душанбе. Ягон ғизои кӯмакӣ ё сунъӣ ки дар корхонаҳои пешрафтаи ҷаҳон истеҳсол мешавад, таркиб ё фоиданокии шири моддарро иваз кардан наметавонад. Зеро дар солимии кӯдак инкишофи минбаъдаи ӯ маҳз шири моддар нақши беназир дорад. Ҳар як моддарро зарур аст ки аз рӯзҳои аввали ҳаёти тифли худ ба саломатии кӯдак аҳамияти ҷиддӣ диҳанд. ба муносибати рӯзи варзишгарон ташкили чорабиниҳои гуногун дар сохтору муассисаҳои ҳудуди шаҳри Душанбе идома дорад. Зимнан дар робита дар ин сана дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмӯмин Раҳимов конференсияи илмии назариявӣ зери унвони варзишгарон парчамбардорони миллат ташкил шуд. дар ҷараёни ҳамоиши илмии назариявии донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмӯмин Раҳимов роҳбарияти донишкада, омӯзгорон ва собиқадорони варзиш иштирок намуданд. дар раванди ҳамоиш доир ба аҳамияти ин сана дастгирии варзишгарон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон андешаронӣ сурат гирифт. бо фараҳмандӣ таъкид шуд ки дар сиёсати давлат дар даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон масъалаи солимии аҳолӣ ва дар ин замина инкишоф додани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш яке аз самтҳои муҳим муқаррар гардидааст. бо роҳбарии пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ рушд кард ва имрӯз дастовардҳои соҳа рӯзафзунанд. ҷои зикр аст ки соли 2015 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ғолибон ва барандагони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ба имзо расид, ки танҳо дар соли 2023 маблағи ҷоизаи мазкур ба варзишгарони кишвар 568700 сомониро ташкил дод. ба роҳ мондани озмуну ҳавасмандиҳои зиёд солҳои охир амалӣ гаштанд ва ҳамасола аз ҷумла озмунҳои ҳавасмандӣ ба мисли варзишгари беҳтарини сол, мураббии беҳтарини сол, федератсияи варзишии беҳтарини сол, иншооти варзишии беҳтарини сол, ҷамъбаст ва ғолибон бо тӯҳфаҳои арзишманди молию пулӣ қадрдонӣ карда мешаванд. дар донишкада низ ба ин масъала таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, масъулин пайваста ҳамоишҳои гуногунро ташкилу роҳандозӣ менамоянд. илова бар ин, донишҷӯён дар чорабиниҳои сатҳи шаҳриву ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда сазовори мавқеҳои ифтихорӣ мегарданд. зикр бояд кард ки донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмӯмин Раҳимов бо омода намудани варзишгарони касбӣ дар рушди соҳа саҳми арзанда мегузорад. дар идомаи ҳамоиш ба собиқадорони соҳаи варзиш, омӯзгорони фаъоли донишкада ва донишҷӯёни пешсаф аз тарафи роҳбарияти донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмӯмин Раҳимов тӯҳфаҳои хотиравӣ дар вазъияти тантанавӣ тақдим карда шуд. бо ташаббуси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ба ифтихори рӯзи варзишгарони Тоҷикистон мусобиқаи ҷудо баргузор гардид. ин чорабинӣ бо ҳадафи тарғиби тарзи ҳаёти солим, рушду такомули маҳорати варзишгарони ҷавон ва интихоб намудани беҳтаринҳо барои иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ роҳандозӣ шудааст. дар мусобиқаи варзишӣ ки бо ташаббуси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе доир гардид, варзишгарони наврас аз мактабҳои таълимӣ ва мактабҳои махсуси варзишии ноҳия ширкат варзиданд. ҳар як иштирокчӣ бо рӯҳияи баланд, устуворӣ ва моҳорати хоса қуввоозмоӣ намуда талош мекард ки барои худ ва муассисааш натиҷаи шоён ба даст орад. ташкилкунандагони ин чорабинӣ изҳор намуданд ки чунин чорабиниҳо на танҳо сатҳи варзишгариро боло мебаранд, балки ҷавононро ба дӯстӣ, эҳтироми якдигар ва риояи қоидаҳои варзишӣ водор месозанд. гуфтанд ба мавриде аст ки варзиш дар ҳаёти ҳар инсон ҳамеша аҳамияти аввалин дараҷа дорад, зеро марбут ба асоси мавҷудияти инсон саломатист ва дар баъзе мавридҳо варзиш ва дастовардҳои варзишӣ ба эътибору обрӯи байналмилалии кишварҳо маъруфияти онҳо бетаъсир нест ва дар қатори дастовардҳои миллии як халқ, як кишвар он миллату кишварро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ мекунад. пирӯзии варзишии намояндагони ин ва ё он кишвар дар мусобиқоти ҷаҳонӣ эътибор, шарафу шаъни он миллат, ном ва парчами миллии ӯро боло мебардорад. баъд аз ҷанббасти мусобиқа қисмати қадрдонии варзишгарон оғоз гардид, ки дар он раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Фирдавсӣ, намояндагони мактабҳои варзишии ҳудуди ноҳия иштирок ва суханронӣ намуда, иштирокдоронро ба рӯзи варзишгарони Тоҷикистон табрику таҳният гуфта, ҳамчунин ба ғолибони ин мусобиқа диплом, медал ва тӯҳфаҳои хотиравиро тақдим доштанд. имрӯз бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва заҳматҳои хастанопазирии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии
ҷумҳурияи Тоҷикистон тамоми шароиту имкониятҳо барои рушди насли наврасу ҷавонон дар ҳамаи самтҳо фароҳам овардааст, ки ин натиҷаи худро аллакай бо дастовардҳои ҷавонони кишвар дар чорабиниҳои гуногуни байналмилалӣ исбот намудааст. бинандагони азиз, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи иттилоотии вақт. Дар фарҷом бароятон саломатӣ ва сарбаландӣ орзумандем.